Салому дуруд, ҳамватанони азиз, ҳамтаборони гиромиқадри мо дар Ирон, Хуросон ва Самарқанду Бухоро. Дӯстони азиз, Умедҷон ҳастам аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, аз кулли шумо як савол дорам: шумо чӣ назар доред, ки Хуросон бо Тоҷикистон яке бошад, Хуросон бо Тоҷикистон яке бошад, Тоҷикистон, ки қисме аз хоки Хуросон аст, бо Хуросони ӯ тарафи Омударё як кишвар бошанд, яъне мову ту дар як тазкира, дар як паспорт исми як кишварро дошта бошем? Ман бисёр мехоҳам бо худи кулли хуросониҳо якҷой бошам, чаро ки шумо ҳамҷонем ҳастен, ватандорем ҳастен, ҳамхун, ҳамтаборем ҳастен. Бисёр мехоҳам ҷавоби шуморо бидонам. Хуб, дар коммент ҷавоби худро навишта кунед ва то ин ки мо бифаҳмем, ки шумо моро чӣ қадар дӯст медоред. Мо кулли шуморо дӯст медорем, ҳамтабори азизи мо, ватандори азизи мо. Дар ҷигартон ҷонум, ҳар куҷо марз кашидем, ту биё пул бизанем. Назари шумо барои мо хеле муҳим аст ва хеле мехоҳам назари худро пешниҳод карда бошед. Кулли шуморо дӯст дорам. Дар амони Аллоҳи пок бошед. Худо ёретон.